азиз, имрӯз каме мехостам дар бораи як ҳодисае, ки дар рӯзҳои наздик рух дод, мехостам сухан кунам. Сухан дар бораи он меравад, ки вазорати махсуси Русия, яъне ки ФСБ ва дигар вазоратҳо як гурӯҳ саркардагони муҳоҷирати ғайриқонунӣ, яъне ки онҳое ки шаҳрвандони Тоҷикистонро бо ҳуҷҷатҳои духтур, яъне ки справкаҳо гӯё ки барои табобат овардан ба Русия овардан, онҳоро дастгир намуданд ва аллакай нафароне ки бо ин роҳ омаданд, яъне ки ҳуҷҷатҳое доранд, ки гӯё ки барои табобат омадан ба Русия, ин суханҳо ба онҳое дахл доранд, ки ҳуҷҷатҳояшон, яъне ки справкаҳои духтурашон аз шаҳри Балашиха мебошанд. он аллакай зиёда аз 1000 нафар ҳастанд. тамоми ному насабашон дар дасти онҳо ҳаст. Ба ин хотир аз шумо хоҳиш мекунам, ки эҳтиёт кунед. Ба ҳар ҳол дар сурате ки полис шуморо боздошт, ин ҳуҷҷатҳоро нишон надиҳед. Ба ҳар ҳол коре кунед, ки халос шед аз ҳамон полису ҳуҷҷатҳои духтуре ки вилояти Москав дар худиш ба шаҳри Балашиха дахл доранд, онҳоро натиҳед. илтимос, ки ин делаи ҷиноятӣ барои ҳадафи нодуруст нишон додан ба Русия омадан ҳатман ихроҷ мекунанд. Ба ин ҳол эҳтиёт кунед. Сейчас буду говорить по-русски. Салям. Смотрите, на днях были задержаны так называемые организаторы нелегальной миграции, которые занимались оформлением документов якобы для лечения граждан Таджикистана, может там и Узбекистан есть, и их привозили в Россию. Их ФСБ и другие органы поймали, их заинтересовало, что как это так одновременно в течение там какое-то время более 1000 граждан Таджикистана, например, приехали в лечение. И сейчас задержали главврача этой больницы, задержали инициаторов, посредников. Вот. И у них есть полный список наших граждан, которые заехали этими справками. Именно касается тех медицинских справок, которые выданы в Балашихе. Поэтому будьте осторожны, если вас сотрудник полиции задерживают, постарайтесь не показывать эти бумаги. Тем более, что если они по базам пробьют, ваши фамилии и имущество уже есть в этой базе. Неправильно указанная цель выезда – это автоматическое выдворение депортации на 5 лет. Поэтому постарайтесь не попадаться. Боз аз шумо хоҳиш мекунам, боз мерасонам, ки шахсоне ки бо ҳуҷҷатҳои духтур шаҳри Балашиха, вилояти Москав омадаанд, эҳтиёт кунед. Аслан шаҳри Балашиха барои шаҳрвандони хориҷӣ манъ аст, яъне ки иҷозат нест. Барои дуромадан дар онҷо иҷозати хадамоти махсус, яъне ФСБ дар кор аст. Медонам, ки қисми зиёдам кор мекунанд. Шаҳри Одинцовам чунин манъ аст. Бисёриҳо кор мекунанд. Шояд инҷо як нафар ҳозир ҷавоб диҳад, ки якам мо кор мекунем, ин чӣ гап нест. Лекин дар асл мо ҳар сол садҳо нафар ба мо муроҷиат мекунанд, вақте ихроҷ мекунанд ё боз медоранд. Инчунин як қисми Шолкова, як қисми Ярославски шоссе рӯ ба рӯи Ашан, он ҷое ки бозор аст, мардикор бозор мегӯянд, тоҷиков, ӯзбеков местанд. Унҷо манъ аст. Унҷо ҳамон як қишлоқ аст, Челобитьево ном дорад. Он маҳалли манъ аст. Барои унҷо дуромадан иҷозати махсус гирифтан дар кор. Аз соли 93 ба хиёлам Егор Гайдар имзо мондагӣ аст. иҷозатномаи махсус дар кор аст. Акнун бармегардем ба фирмаи Техстрое, ки чанде пеш дар вилояти Лелинобод дар шаҳри Хуҷанд одам ҷамъ мекард. Чандин нафарҳо ба мо муроҷиат карданд, ки ин фирмаи хуб нест, чандин нафарро ҳаққи маошашонро надодааст, ҳарчанд ки ин боз мумкин ки сабабҳои дигар дошта бошад, ки ягон
дигар фирмаҳо қатъинус чӣ карда. Ба ҳар ҳол онҳо гуфтанд ки ёки чанд намихел фирмаи ҳамном бошад. Онҳо таъқид карда гуфтанд ки ин фирма фирмаи хуб нест. Аллакай нигоҳ кунед ки як алгоритми нави ба кор ҷалб карданро дар ҳукумати Русия қабул карданд. мувофиқи ин алгоритм он корхонае ки муҳоҷиронро даъват мекунад, яксола гардиши пулаш зиёда аз 2 миллиард рубл бояд бошад ва на камтар аз 250 нафар коргар дошта бошад. ба ғайр аз ин корхона муваззаф мешавад ки бояд ки пули билет, чипта, ҷойи хоб, 14 рӯз онҳоро дар карантин хӯрондан, дар ин 14 рӯз ҳаққи патентгирӣ надоранд. инчунин баргаштани онҳо, ҷойи хоб, хӯроки онҳо ба гардани ин корхона мешавад. вале дар ин ҷо як риск аст. гуфти рӯзҳо ин аст ки метавонанд ки маблағи муайян диҳанд ё номаълум ки чӣ қадар маблағ ихтиро баъд аз ҳисоби худ аз ҳисобат гашта мегиранд. аз ин хотир ин он қадар хуб нест ва ҳоло номаълум аст ва барои гирифтани иҷозатнома чанд моҳ дар кор аст ва чандин мақомотҳо бояд ки байни худ гуфти рӯзҳо согласоват кунанд. байни худ яъне ки Минтруду, Минселхозу, Минпрому, Роспотребнадзору, ФСБу, МВДу, вазорати меҳнатшону тамоми корхонаҳои давлатӣ байни худ бояд ки ҳуҷҷатгузорӣ кунанд, фиристанд, ин иҷозатнома гиранд. баъд дар охир ки корфармо иҷозатгирӣ ба муҳоҷир мефиристад, муҳоҷире ки аз Тоҷикистон мебияд, боз ба ин ҷа ки омад, боз дар бораи омаданаш бояд Минтранс ва Роспотребнадзор огоҳ карда шавад. баъди иҷозати онҳо медроянд, бо 14 рӯз дар карантин меистанд ва дар 14 рӯз ҳаққи ҳуҷҷатсупории патент надоранд. мо медонем ки як моҳ барои патентсупорӣ вай кардан вақт аст. худ фикр кунед ки аллакай 2 ҳафтааш дар ин меравад. бо як ҳафтаи агар ки бо вақти барои регистратсия бошад, кай ҳуҷҷатсупорӣ намешавад. аз ин рӯ каме сабр кунед, шояд ки роҳҳо кушода шаванд, шояд ки апрел, май кушода шаванд. инро ягон нафар гуфта наметавонад аниқ. ба ҳар ҳол эҳтиёт кунед, чем аз ин корхонаҳо, ҳамин фирмаҳое ки мебиёед. ба ҳамин ҳол каме сабр кунед. беҳтараш сабр кунед, ки беҳтар аз он ки бо ин хел справкаҳои духтур биёеду ягон барои худ мушкилот биёяд, ё ки бо он фирмаҳое ки корфармое ки даъват мекунанд, номаълум ки маблағи кории шуморо чӣ қадар медиҳанд, оё медиҳанд. ва мувофиқи ин коғазе ки ин фармоне ки ҳукумат баровардааст, вақте ки агар ягон нафар аз корхона ки баҳс кард, ӯро бояд ҳатман ба ватан фиристанд ва пулис инро бояд назорат кунад ва ба ватан фиристанд ва ин корфармо баъди шумо ба ватан меравед, метавонад ки дар ҷои шумо як нафар дигарро ба кор гирад. то ин вақт иҷозат намедиҳад. агар ки чунин равад, хеле қин мешавад. аз як тараф аллакай мардум бо маблағи муайян ҷои кору хӯрокҳои муайян, мисол ҷои хобу ҳуҷҷатгузории муайян меёянд. ин хуб аст. лекин аз корфармо мебарад ки корфармо чӣ қадар маблағ метиҳад дар асл. инҷа бисёр савол дода истанд. боз гуфта истам ки кушодани роҳҳо маълум нест. ба Беларусия мумкин нест омадаанд. Беларусия аллакай ин делаи ҷиноятӣ аст. чандин нафарро маҳкам ҳастанд. аз онҳо пурсед. не барои аз шаҳр ба шаҳр дигар рафтан справкаи ковид дар кор нест дар Русия. инҷа чанд нафарам аллакай гуфтанд ки мисол Балашихову, Одинцово шаҳрҳои маҳкам ҳастанд. қисми зиёди тоҷикон кор мекунанд. ман медонам, чандин борҳо дар ин бора гуфтем. ҳатто як нафар гуфт ки ман 10 сол шуд кор мекунам. вақте ки боздошт кардам, боз ба пеши мо омад ки ҳақиқатан дуруст будааст. гуфти тоҷико фақат мегӯянд ки як бало кунед, як бало кунед, як бало кунед. барои ҳамин як бало надорад. ҳаракат кунед ки қонуна вайрон накунед.
ҳамон ҷое ки дуруст маҳкам аст ба он ҷо надурӯед. Беҳтараш ки ҳарчанд ки ҳуҷҷатгузорӣ иҷозат аст, манъ нест. Салмон ҳамон одамое ки касал гуфта омадаанд, ман барои ҳамоно гуфта дидам ки аллакай шахсоне ки мисол ба воситаи шаҳри Балашиха омадаанд, аллакай онҳоро аллакай ҳуҷҷатҳошон ҳастааст. Онҳоро аллакай метавонанд ки ихроҷ кунанд. Камол Давлатов не 3 моҳ кам мондааст, 6 моҳ мондагӣ шумо бояд муроҷиат мекардед барои гирифтани вид на жительство. Намёков. Бад справкаи духтур омадӣ баъзе вилоятҳо метиҳанд. Не ки ҳозир бо гуфта дидам ки ҳамон нафароне ки бо воситаи духтур омаданд, аллакай организаторои духтура аллакай боздошт карданд. ФСБ боздошт кард, аллакай он касоне омаданд, ҳамаша таҳти назорат гирифтааст. Левакан РВП не агар ЗАГС дошта бошӣ, агар ки ҳаққи никоҳ набошад, не. Абубакр Раҳматов через Беларусь омадӣ, эҳтиёт кӣ ки нақапанад Абубакр. Чанд нафар аллакай патент гирифтану дар спецприём нишиштагианд барои хонаравӣ депортатсия кардагӣ. Фарҳод Додоҷонов ду штрафдорон ма патент отказ метавонам. Не, суми гирифтагита фақат он пуле ки барои ҳаққи хизматшон спордӣ, суме ки страховка кардӣ, суме ки духтур гузаштӣ, суме ки забон спордӣ, не гирифта наметавонӣ. Ҳамқа давода дорад Фарҳодбой ки бовар ки пешемон мешавад. Саид Мухаммед мара қабидан дар Балашиха 7000 штраф. Худоро шукр бугӯ ки 7000 қатӣ халос хӯрдӣ. Дӯст Муҳаммад намешава Беларусия қатӣ документ мекунанд, не ки шумо як са фаҳмед ки дар оянда метавонанд ки ба запретон зананд. Не студентҳо наметавонанд. Шаҳрвандони Тоҷикистон, илтимос, ман як бурга такрор мекунам. Ба Беларусия омадан категорически манъ аст. Незаконный переход границы. Статья 322. Дар қонун бидроед статья 322 Уголовный кодекс Российской Федерации бирие. Ёки бинависед незаконное пересечение границы. Фурқат Қодиров бале мешавад. Фаҳмин баъзада бошад, ягон проблема нестай. Регистрация ҳатмӣ нестай. Фурқат Амонбоев чӣ нависааст нафаҳмидам. Амир Ҷангов РВП агар ки ЗАГС боша, ЗАГС набоша, кӯдак набоша, не. Намёков Якаҷон Балисаимо котельник буд. Фаҳмед ки ҳамин котельник куҷода медрояд. Эҳтиёт кунед ба ҳар ҳол. Абубакр Раҳматов ман намедонам, ман шуморо наметавонам. Ҳозир гумту ки брен биқапан ту депорт кунам, ман да бало. Бугум ки наре, мегӯ ки ҳама ҳуҷҷат кардан, ман накардам, гапи ёруфа гӯш кардам. Худтон фикр кунед. Фурқатбек реквизит равед аз Сахарова гиред. Ман уже даҳанам пашм баровард бовар кунед ай такрора. Равед аз Сахарова реквизитҳои нава гиред. Баъзе бародаро гуфтанд ки реквизит маънош чи? Реквизит ҳамон рақамое ки ҳамон рақаморо шумо дар ҳамон Сбербанк менависед, ҳамон шоте ки мегзаронед, анаваи реквизит мегӯянд. Фаридун Иброҳимов дар Москва ЗАГС карда мешавад, агар духтар дар учёти ЗАГС дар любой ҷо карда мешавад. Фаридун Иброҳимов, лекин шумо РВП фақат бояд ки ҳуҷҷати регистратсияту дар ҳамон регион, дар ҳамон хонаи духтар бошад. Шукур Ҳакимов агар ҳозир иҷозат аст, пеш 2 сол иҷозат буд барои патент кардан биромадан, ҳозир 10 сол ҳамин патент кунӣ, дум иҷозат аст, ягон проблема нестай. Камол Давлатов 2 штраф дорӣ, метавонӣ супорида аку отказ мекунанд ё не, из аз ҳамон худш маълум мешавад, аз ҳамон ФМС маълум мешавад. Далер Назаров айнои бачаҳо, вале ман 2 ном дар паспортам, агар дар номи навам бирам, ягон проблема шуд. Депорташ тайёр шудагӣ бошад, ҳамон паспорти пешинат қатӣ биё. Победитель на любой ягон роҳи ҳозир қонуниш нест. Воха 55 мушкилита нависа инҷа чӣ мушкилӣ доред. Таҷикистон бародаро ҳамин мошинои грузаво иноро ман мефаҳмам ки ҳар мисол зиндагӣ қин аст, мисол
пул нест дар Тоҷикистон. Ман мефаҳмам, лекин чӣ дар кор ҳамин рискҳое, ки ояндатона месӯзонед барои омадан 1 моҳ 2 моҳ 3 моҳ пеш. Муҳаммад Али, бачае ки ба справка. Ман намегӯм, ки патентош фальшивия, патентошу настоящияй. Не ки дар сурате ки полис боз дорад мақсади омадан табина коммерчески лечению ту дар ҷои кори, албатта ихроҷтон мекунад. Ман инра гуфтам ин Муҳаммад Али, на ин ки фальшивия. Патентш чӣ хел фальшивия вақте худш мерава мегирад. Хушбахт Абдуев, дипломи ҳерфаӣ дорам. Сразу паспорт гирифта наметавонед. Вид на жительство бояд гиред аввал шумо хушбахт. Бо 1 сол бояд дар Русия кор кунед. Аз рӯи профессиятон. Рафу, ассалому алайкум, медсправка, тибиан, регистрация, патент Сахарова гирифта мешавад. Бо ҳамин аҷоибен мардум. Ман шуморо мегӯм, ки мектиян, ягон проблема нест. Яхел региони Русия наметиян. Лекин боз доранд дар ҷои кор, ё ки шуморо баранд дар отдел проверка конкретни кунанд, албатта ихроҷтон мекунанд. новобаста ки шумо омаде патент карде, баъд он вақт даъво кардан наметунед, ки барои чӣ мана патент додан. худтон медонед, ки дуруғакӣ омадагиин. ҳамаира медонанд. Мо шумо медонем, ака ин рӯзҳо уқад гӯсфанди кар нестанд, уқад тупой нестанд, ки ҳама тоҷик умни бошад, рӯз тупой. меҳру, ассалому алайкум, брат, гражданство ман метавонам пас не наметавонӣ. Шаҳрвандӣ бародарат ягон майда ба шуморо вай наметиҳад, зиёдати ягон ҳақ наметиҳад. Дар Русия зан, кӯдак, падар, модар инҳо хеши наздик ҳисоб мешаванд. Бародар, хоҳар, к сожалению, нет. Аҷоибиш ин ки занат бегона ҳаст, ки хунаш бегона аст, он хеш ҳисоб мешаваду бародар, хоҳарат ки ё ки апат аз як падару модаре не. Фарҳод Адаҷонов, эҳтиёт кӯ, қапиданед эҳтиёт кӯ. Добрый человек, ҳуҷҷат супурдӣ, бисёр хуб. Ба ҳар ҳол эҳтиёт кунед. Левакан, ҳамин рӯз акаҷон 6 одаи мо ба Беларусия омад. Эҳтиёт кунед, Левакан, ки на қапаншу. Қапаншу ина ман гарантия метиҳам, ки депортатсияшон мекунанд. Минимум депортатсияшон мекунанд, максимум уголовное делашон мекунанд. Ман да ҳамин гапам ҷавоб метиҳам. Касе бига, ки ҳамин кор ҳамин хел нест, ина биёи мардак уре. Ман қатъӣ равем ФМС. Агар ҳамин ФМС гуфт, ки дуруст аст, туғри омадагиян дуруст ҳастанд, чизе меге биге. Не ки нодуруст бурмаде Тоҷикистон мере. Касе нарозӣ боша, агар даъвогар боша, биё бирем. Эми любой ФМСе ки шумо да маъқул аст. Ман ба хотире намегӯм, ки шумо наёед, омадан гиред. Ман ба хотире шуморо мегӯм, ки капатон дуд мекунад. Унаву як навори видеои узбекҳо омадагиам мондум, бо баъзе беақлон ҳастанд, ки ака ҳамаро фурӯхтӣ, и бизия чи. Ман бародар ба ӯ хотире мондум, ки ахмақ нашен, наёен ба роҳҳои ғайриқонунӣ надурӯед, ки биқапанду баъд капатон дуд мекунад. ӯ видеоро хичон мондагӣ буданд. Прямо эфир кардаги буданд дар чи. Дигарҳо билет харидану навистанд, ки мо ана билет гирифтем фалон рӯз меоем. Унҳо гузаштану баъд дар уҷа капкан мондан, якҷо ду гурӯҳ боздошт карданд ФСБ. Ба ин хотир набоша, ман ба 7 видеои ҳамун аз 7 маҳаллаи ҳамун видеорам безорам. Сибғатулло, ҳамаи корҳое ки ҳозир гуфта истоде биёрум закс кунем, ино ҳамаш ғайриқонуниянд. Фаридун Иброҳим, Фаридун, ман вроде ҷавоб додам. Маҳик теҷи, бале, ман ба фоидаи худшон мегӯм, ин мардум худ тут мегӯм, ино бет мегӯянд. Хиёл мекунанд, ки ҳамино ҳама умниянд, дига тупоянд. Ҳамин гӯш кунед, бародар, ҳама дизӣ мекунад. Биёем тоҷикӣ гап занем. Ҳама дизӣ мекунад. Батра як аз миллион медиза. Батра ба 100 сум қапидан, баъд мегӯй ҳама медизанд. Ё ки мисоли дигарто биёрам. Хайна шафиёре. Ҳама да красный свет гашт, гаи қапидад милиса. Баъд мегӯй ҳама мегарданд. Худет да худет ҷавоб те. Маҳмад Давлатов, ягон афт неста, ягон ҳичи неста. Добрый человек, бале, патент гирифта истодиянд. Лекин дар сурате ки боздошт кунанд, ихроҷ мешавем. Рустам Бару, салом, ака, ман 250 задум,
даниш набро ман хона рафта не вай як штраф як ҷарима ҳечи гап надорад ягон чи нест дар фироғи ватан номерод мумкин е ҳазрат фироғи ватан навис ҳаминҷа чӣ проблема дорӣ навис ё рақами телефонт аз навис ман иншоалло ҳатман зангат мезанам ҷамшид ҷеналиев намедонам ба як ҷарима маҳкам намекунанд агар дута бошад ё ки муддати аз 3 моҳ зиёд бепатент гашта бошӣ метавонанд маҳкам кунанд ҷонибек шодиев ман намедонам миграсиони карта сарҳад метавонад сарҳад маҳкама амир ҷангов бои як нафаҳмидем меши бои добрый человек ман намедонам чӣ кор кунӣ пародар кор кардам баъридин шумо дакуота пешниҳод карда метавонед хай ҳуҷҷатҳои 8 сол патент доред пешниҳод кунед бинанд ки хай шумо ва ё мебинанд вақте пешниҳод менед бинанд ки шумо мисол добросовестни коргаре мисол андоз месупоред шояд ба шумо бартарӣ бидиҳанд ки ба ҳар ҳол хай медонам ки РВП-ро ҳама ҷо мефурӯшанд фаридун иброҳимов дар учёти Москва мемониш ба шарте ки ҳадди аққал яксола ҳуҷҷатш кунӣ он хонаро расман аренда бигирен ҳартон дар он вақт метавонӣ ё ки дар учёти Москва доимиш монӣ яъне ки аз Догистон бирориш полностью дар он вақт метавонӣ Фаридун Иброҳимов намёков ман котельникро медонам хай равед сипоред мардума дода истодиян ҳечка намега ки наметиҳанд гап дар сари ин аст ки дар оянда дар кор қапанд мисол маҳкам мекунанд ҳозир дани момент 8 нафар ҳастааст бо ин патентҳо қапидагӣ 8 нафар ихроҷ кардагианд акун онҳо иҷозат медоданд ман ҳозир ном ба ном фамилия ба фамилия инамҷа ме нишонто медодам ҳатто запретҳошон решени судошона салом ака ман 3 сентябр вид гирифтагӣ будам 3 сентябр октябр ноябр декабр январ аллакай 6 моҳ гузашта бошад метавонӣ бисупорӣ Билол салом ака чӣ хел мешавад биёем через справка Билолдинов ҳозир справкаҳои духтара оҳиста оҳиста сахт гирифта истодиянд ба ҳар ҳол эҳтиёт кунед ки пули дунё баъд расход накунед Фахриддин Қизилбоев чорни списка не илоҷша намедонам ассалому оилаи ман фарзандон ман ака аввал вид мегирам Магомед Иброҳимов шумо аввал вид мегиред баъд шаҳрвандӣ рост шаҳрвандӣ гирифта наметавонед Оқилҷон Ҳасанов дар мошин не Қазоқистон оли накушодагӣ нест наметавонед рафта намемонанд гузашта полис приз Дариютов намедонам чӣ гапа Фарух Беков ман через ЗАГС паспорт гирифтам ЗАГС ҷудо кунем ҳичи намешавад Фарух Беков ягон проблема нест ҷудо кунед ҳичи вай нест Абдуллаҳ Назаров миграсиони ман 2019 2 сол шуда аллакай иша худо медона Абдулло Назаров Хусратулло ишон патент ҳамун ҳар дафъаи ҳар сол аз сари нав мегирӣ бе ташвиш чанд қадари хоҳем Забир Анварович бале спецприёмник ҳози при тоҷикай саломат бошед Далер Назаров бо тоҷикӣ гуфта истоданд ба ҳамун паспорти кӯнат ки депортатсия тамом шудааст ба ҳамун биё бо нав қатъи гиҷо меоӣ бо проблема мекунӣ эде зани кӯдаку шаҳрванд ман тӯи 3 сол бепатент вале нав регистратсия дар ҷои оилаам метавонам супорид аз тарафи зан ё кӯдакам гирам ва РВП метиҳанд РВП-ро чӣ кор менед зани кӯдактон шаҳрванди Русия бошад според ЗАГС кӯдак доред метиҳанд дар 1 сол мегиред шаҳрвандитона фарқ надорад ки аз тарафи кӯдак метиҳӣ ё ки аз тарафи оилат метиҳӣ фарқ надорад вид на жительство мегиред ҳамин вид ки гирифтед дарав метавонед ки дар чӣ според гражданство Таҷикистон граница кушода намедонам границара ва алейкум барсалом Мунаввар Собирова Раб Аллаха запрет хай 18 кунед кай тиёр мешавад Саидова Оиша ман 18 сол Россияда кор мекунам паспорт не аввал квота РВП гирифтан дар кор
салоҳ силмин бачаи чеченора корзадагира ростӣ ҳамин да ҳаминҷара гуфтум гап назанам. Хай ба ҳар ҳол бачаҳо гуфтанд ёрдам мекунем, як карташ кушоед. Бовар кунед, карташ кушодан, капе ки ҷамъ кардиян ки ҳамун лучи намемондиша. Ҳамин хай гап кор хубтар буд. Мисол бовар кунед, дар як рӯз 7000 рубл ҷамъ кардиян. Хай шигр, ҳамушам шигр ба ҳар ҳол касе 20 сум, касе 30 сум, касе 50 сум, касе 100 сум, 200 сум шигр. Лекин ба ин маблағ ягон кор карда намешавад. Барои вай статьяш ҳаллиш кардан дар кор, адвокатиш пули калон дар кор аст. К сожалению, бизнесменои мо хай миллионерому ё дарак надоранд, ё ки намехоҳанд ёрдам кунанд, ё ки онора бояд персонал набарад, зора кунӣ, ёрдам кунӣ, намедонам ака. Кори ман важни бадая мефаҳмонем. Боха 55 рақамта навис. Грибов Геракай, агар без справка, без патент қачи хеле наказание дизрушид. Эҳтиёт кунед ки ҷавобот битиянд. Набаранед суд ки депортат мекунанд. Рустам бародарам, ака ҷавоб тин. Ҷавобш додам. Чӣ хеле ай пасоса паспорт тоҷикӣ, ай консулгарӣ метонед. Тоҷикон медиа. Бародарон, шахсоне ки бо справка гуфтаи суде патент карда метонен, не ки агар ки биқапанту депорту мекунанд. Боха 55 кори судитон агар уголовни дела бошад, ба ғайри агар ки 327 бошад, поделка документ ё ки дигар чиз, ман ёрдам карда метавонам. Агар дигар корҳо бошанд, не. Корҳои дуздӣ буд, разбои хоки ватан дигар ман ба чизо сари кор надорам. Амирҷангов справкаи дихтир қатъи да ҳамҷа навистагиай. Ба хиёлам ки 40 рӯз максимални срок шай. Ҷумабой саломат бошед. Ва алайкум ассалом. Фузаи Шарипов, гражданство кардан наметунӣ, справкаи дихтир омадагӣ бошӣ. Рафу Тоҷикистон справка биёй, ҳамата коммерчески мезананд. Оно хучу менависанд. СС акама РВП дорум, як сол дар Тоҷикистон наомадам. Срок не споридан наметавонед. Ба ҳар ҳол ба ҳамун маҳалтон муроҷиат кунед ки шумо дар Тоҷикистон будед, ба ҳамин сабаб натонистед омада. Шуморо бояд вақт битиянд. СС Мунаввар Собиров, салом. Шавҳари ман бепатент мегирад ЗАГС. Шавҳари шумо бепатент ЗАГС дошта бошед, агар метавонад ки РВП сипорад. Агар кӯдак дошта бошед, через кӯдактон метавонад ки вид гирад. Ана мес територи 12 сол бе документ чӣ хеле газиш дар Россия. Сарҳад мешава бироин ай сар бидроин. Руслан ҳозир Руслан дар вақте ки патента насупорде пулша ай сари нав ҳозир метиянд. Дар ин вақти пандемия метиянд ай сари нав патент. Фаридор номаълум кавӣ мешавад. Миҷгона Рустам, бале қонун барои мардум шӯхиай. Ино ҳоли нафаҳмиданд ки як бор баранд дар СИЗО маҳкам кунанд, як чаё ки дар спецприёник, баъд маъноша фаҳманд. Исломдин Маҳмади, ака мигратсиони ман ба 13 март тамом шуда, патентам 2 июнда тамом мешавад. Ман кай патент супорида моҳи май дам. Шумо моҳи май вай 13 март тамом мешавад. Ҳеҷ гап надорад. 2 июнда бошад, шумо где-то 10 15 май. Ислом Маҳмадалиев, гӯш кунед. Шумо 15 май метавонед биред бо айсари нав вай биспоред барои патент. Ягон проблема нест. Иммигратсион татои ҳеҷ фарқ надорад. Саид Мошенник, шаҳри Екатеринбурга намедонам карда метавонад. Москва метиянд, лекин ояндаш номаълум. Ҳусратло Эшев, части 322 чӣ қисми ду. Бале, статьяи 322, части қисми ду.
мирсаид қурбонов салом, РВП дар дигар област бошад, Москвада патент кор карда мешавад? Не, намешавад. шумо РВП доред, мирсаид қурбонов дар он маҳалли РВП доред, танҳо дар онҷа кор карда метавонед, мувофиқи қонун бояд шартнома бандед. Тимур Эгамов салом брат, ман гражданин переселения кама нависам, мехост омадам гуфтам ки депортация. Агар навистагӣ набошад наметавонед, агар ки навистагӣ бошад депортация через суд метавонед ки бекор кунед. Фаридо Исоев раҳо номаълум. Нур Раҳимов ака границара незаконно гузаштан Беларус. Агар паспорта барам печати Россия зананд, не намешавад. Бо статьяи 327 мезананд. Фальшиви документи. Бо дута мешавад. Ҳам 322, ҳам 327 пожизненный маҳкам мешавад роҳтон. Накунед ин кора. Далина Валков ака номерот камтар савет шумо дар кори бо. Далина Валков нависед ки чӣ кор доред барои кадом чӣ масъала. Амак мо ай Питер Москва омагим чӣ хел патент кунем. Ҷумъабой Мақсудов, агар шумо да Питер патент дошта бошед, меоед дар инҷа алиш менен, леки пули патента ай сари нав месупоред. Агар надошта бошед, ҳамин хел мере месупоред, ягон проблема нестай. Ҷумъабой салом ака, ман 2 сол ЗАГС дорам, регистрация ман Москва, занак аз Волгоград. РВП Абу Сатторов фақат дар Волгоград РВП супорида метавонед. ё ки оилатона бояд буред дар Москва қайд 1 сола монед, як хонара 1 сола аренда бигиред мувофиқи қонун, ё ки регистрация доимӣ кунед оилатона, ҳартон дар як адрес бошед. Ҷаҳон 16 депортировали, вы поменяли, приехали, женились, дочка. Если вы подаете, если узнают, аннулируют все ваши документы. Назрулло Ҳаддулло. Регистрацияи продлени дар кор нест то 15 июна. Шахсоне ки дар бораи регистрация савол доданд, гуфтанем ки то 15 июна метавонед ки бигардед бе регистрация. Абрамова салом ака, диплом дорум, чӣ қадр дар кор мешавад барои гражданство гирифтан? Шумо бояд ки бре бисупоред, ҳуҷҷат шуморо метиҳанд, вид метиҳанд то, не ки шумо барои шаҳрвандӣ бояд 1 сол дар Русия кор кунед ҳадди аққал. Зинатулло Фозилов, Меган раҳо хушида. Радиостанция Меган, бовар кунед, ай радиои Озодирам чӣ будааст, зур будааст. Фақат Меган. Баъд мегӯ ки мегӯяд Меган. Ягон кас та конкрет нестай. Меган. Саваш оли елашавиш маълум нестай. Кушодани раҳо маълум нестай. Рафу агар дар Москва ба номи корхона асос мешавад, қонуни дохил шуда ва патент кард. Не. Мансур Давлатов ба Беларусия омадӣ супориди, акуша худо медуна. Иша ман ҳичи гуфтанто намедунам. Агар кормандои ФМС тупой бошанд, мегиред документ. Вид мегиред. Агар тупой набошанд, намегиред. Ашурали Азимов, молодец, ханта бзан. Бисёри мардум паспорт ба хотире карданд ки патент наспоранд. Ина миқа агар бугӯ ки ба хотири ки милиса не, бисёри паспортдоро ай милиса 3 километр дур мегирезанд назар ба оное ки паспорт чӣ доранд, патент. Братан, дар вақти карантин запрет монд. Яъне ман ҳама ҳуҷҷат доштам. Брат, чӣ бояд? Братан, вақте ки запретат мондан ҳуҷҷат доштӣ, рафта дар суд муроҷиат кун. вақте ҳамаи ҳуҷҷата дошта бошӣ. Ҳамин бояд ки агар судат бурда бошанд, 10 рӯза ҳақ дорӣ ки обжалова кунӣ, ё ки баъди вай бо 90 рӯз дига ҳақ дорӣ. Баъди ин агар ки нашид, бояд восстановлени срок бидӣ. Ба кадом сабаб дар сари вақт, мисол шумо ин корро обжаловат накардед.
Регина Рахимова, салом алейкум. Ва алейкум барсалом. ғарибача камавид нажид метонум занфар. Ғарибача не наметавонед. Иван Иванович, сегодня лично зашел, да, вам дают патент до 15 дня июля, июня. Все, что написано в миграционке, да, это не имеет никакого значения. Здесь вопрос в другом. Вопрос в том, что люди приезжают на лечение и идут, патент получают, идут работать. Когда их на работе ловят, проверяют цель выезда. Оказывается, что цель выезда не работа, а именно лечение. У них есть 40 дней максимум на то, что лечиться, выехать обратно. Вот вопрос. А то, что они говорят, что можно, а их волнует в дальнейшем ваша судьба. Им деньги грести, им-то все равно. У них есть приказ зарегистрировать там вас или давать. Им-то все равно. Айси метяд, айси бо мекапад. Ҳамин хеле ки ман как будто ба фоидаи ман мегум ё ба залали шумо. Ихтиёри шумо. Аз ман як хабар кардан аст. Он тараф шумо медонед. Хоҳед равед, нахоҳед, ин шумо Умед Бобохонов 16 сол ба агар қапан метунанд депор кунанд, Умед Бобохонов бинед ки хитона шаҳрвандии Тоҷикистон бо бекор накарда бошанд ки 5 сол зиёд аслан аз қонун дар Тоҷикистон набошӣ метавонанд ки шаҳрвандита бекор кунанд. Шумо 16 сол бедокумент бошед, шумо агар милиса накарда шуд, дар ягон базарам несте ки запретон монда бошанд. Абубакр Ҷумахон, бале, адинсовада мумкин нест закритие. Бояд иҷозатномаи ФСБ-ра дошта бошед. Агар бовар накунед, ҳамин наздиктарин милисае ки мебинед ба пеша биред пурсенаш. Рустам, агар вид наҷид сифати дигар регион гирӣ, бале дар Москва кор кардан метавонӣ. Зиё Раҳимов, мебахшед, ака ин ҳози ҳамин менӣ нагӯ, мекунӣ гӯй. Вай рӯз, вай дафъа гап задем, ҳаракат кардем ки адабӣ гап зане, як хело бо танқид мекардан ки зур назан, жвачка хоида воре, адабӣ гап назан, оддӣ гап зан, лаҳҷавӣ гап зан. Бо ака бо шумо бо и уже да и гузаште. Хайка мебахшед, менӣ нагӯ, мекунӣ гӯй, ман ғармиём. Хайка мо ғармӣ менӣ мегӯем. чикор кунам набошад? Ман ко ҳамин маҳалгароӣ чи безорам, хайки маҷбур. Вай дафъа бовар кунед, ҳам комментариёро хонед, ҳам хеле нависанд. Чӣ зур мезанӣ, жвачка хоида, тоҷикӣ чӣ гап мезанӣ, адабӣ, ҳамин оддӣ гап зан. Хайна ман оддӣ ба лаҳҷаи маҳаллам гап зада истодам. Касе намефаҳмад, бахшиш, хафа нашед. Не ки ба ҳар ҳол шумо фаҳмидед ки ҳамун менӣ мекунӣ шудааст. توبه کنم استغفرالله باور که زیاد هم خنده میگیره هم گیره. من همین رفتم که بر وقتا میگم پیش همین سخنوی همین شما که همین سوال با نتیان نگیان که همین خیلی ایراد گرفتن. نه که اگر که ما همه ایرادی مردم گوش کنیم، اگر همین خونمون بیرون نبرویم، به یگون کس هم گپ نزنیم. برادران خواهران عزیز، یک بار دیگر در موضوع را اصلا تکرار میکنم. موضوع درباره اون سرشدگی بود که 3 روز پیش یک گروهی را بازداشت کرد ФСБ که شهروندان تاجیکستان را به روسیه می‌برد با واسطه حجت‌های دختری بالاشخه. از این روز خواهش میکنم که کسی که حجت‌های دختری بالاشخه گرفتگی را آمادگی دارد احتیاط کنید. پلیس که بازداشت نشان ندهید. با هر راه پلیس خلاص بخورید، نشان ندهید. این یک مسئله یکم. مسئله دوم، حکومت روسیه یک الگوریتمی قبول کردن با کار جلب کردن مهاجران رو به امضا رساند که 100 و چند согласование در کار بین کارخانه ها و وزارت ها، یعنی که اون کارخانه دعوت میکنن نه کمتر از 250 کارگر داشته باشد. عجایب که اون کارخانه‌ای که از 250 نفر کم داشته باشن اونو چیکار کنن؟ ما میدونیم که قسم زیاد رو مالی بیزنس، یعنی که بیزنس خرد، تجارت خرد تشکیل میکنن. 5 کس، 10 کس، 3 کس، 15 کس، 50 کس و این چنین یک ساله پول دور میزدگی، یعنی ابراتش در همون فرما نه کمتر از 2 میلیارد روبل باشد در یک سال. فکر کنید که این چقدر پول کلان است. و این چنین برای همون согласование بین خود، بین ساختارها خیلی وقت میرود، از 1 ماه تا 3 ماه وقت میگیرد
ва вақте ки муҳоҷир мебиёяд 14 рӯз бояд дар карантин бошад, дар як ҷои муайян ҳуҷҷат карда наметавонад. Тамоми ҳуҷҷатҳо, ба кор омадан, пули билети хӯрокаву духтургузариву патентгирӣ ҳамаеро бояд ки корфармо диҳад ва корфармо бояд ки и пулро баргашта гирад аз коргар ва чанд сум ойлик метиҳад ё чӣ қадар ҳисоб менад аз хотча ҳеҷ ка намедонад. Дар самолёт 30,000 биёд, метавонад ки 50,000 аз шумо требуад кунад. Патент 15,000 кунед, метавонад ки 30,000. ва безебиш ин ки агар ки корро аз ин корхона бас кардӣ, бояд ба ватан баргардӣ ва баргаштан контролта дар милиса метиҳанд, ҳаққи милиса медиҳанд. аз ин хотир бояд ки корфармо ки шуморо фиристад аз ҷои шумо нафари намегирад. Як чизи асосии дигарро фаромӯш кардам, ки аллакай пешниҳод шудааст ва қабул мешавад ҳатман. Ин ҳар шаҳрванде ки ба Русия меояд дар муддати муайян бояд ки изи ангуштонро супорад, расм гирад. дар сурати изи ангуштонро супоридан, расм гирифтан, он нафароне ки ҳуҷҷатҳои алшо алиш кардан ба даст мехӯранд ва аллакай метавонанд ки умрбарбод онҳоро аз иҷо ихроҷ кунанд бо делои мисол ҷиноятӣ ки 327 ё ки 322 незаконии пересечении граници мисол ихроҷ кунанд. манучер Ҳамидов бои ма бовар кунед, на Нурулло Алиевта мешиносам, на балечики боем. Бовар ки Манучер Ҳамидов. Он боёе ки шумо мегӯед аз назари ислом ҳароманд. рафта як мисол боз нагӯем ки ҷа боз мусулмонӣ инва гирифте, аз назари ислом задани ба рӯи одам ҳаром аст. Дуруст нест. Ё ки он ки танаи личу, пои личу, он дуруст нест аз назари ислом. Барои ҳамин ба ҳар ҳол ман нигоҳ намекунам ин чиза. Суннатло Ҷукамҷиянов фарзанддорши да Балашиха, занаш РВП дорад, занашро пропискаҳояш Саратов чӣ хел буранд ба Тоҷикистон, бояд занаш равад Тоҷикистон. Ҷиянов фарзанддорши да Балашиха, занаш РВП дорад, занашро пропискаҳояш Тоҷикистон рафта метавонанд. РВП дорад занаш. Агар ки ҷиянат россиян бошад, бозгашта метавонад занаш омада, набошад не. Валиҷон Азизов: ва алайкум ассалом. Официальный код баъд 1 сол метавонам гражданство бигирам. ВНЖ доред, дар номи хона доред, дар Ризан метавонед муроҷиат кунед. Аслан 5 сол аст. Агар ки диплом дошта бошед ё ки барномаи переселение ё ки носители русского языка. баъзе ҷо аслан хона ин чӣ хел гӯям, хона сабаб намешавад барои гирифтани шаҳрвандӣ. Агар хона шавад, ҳама дар ҳамин қишлоқҳо 50,000, 20,000, 40,000, 100,000 хона мехаранд, шаҳрвандӣ мегиранд ё ки РВП. Саша Белов: ман барои шаҳрвандӣ гирифтан ба ин корро сари кор надорам. Зубайд Ғайров: ина РВП, ВИД. Ба ин чизо ман тамоман сари кор надорам. Беҳрӯз Давлатов: чӣ хел Беҳрӯз Давлатов: ҳамин справкаҳои духтур ҳамаш ғайриқонуниянд. Наҷиб Раҳимов: официально хай според, вай барои кого-то шарт кор кардани официально нестай. Ҳасан Удинаев: Беларусия қатъи омадагӣ ҳозирашда ҳичи то қапидана. Баъди қапидан баъд статья 322. Абдуллои Абусӣ: бале мешавад. Бародарон, боз як бори дигар такрор мекунам. Шахсоне ки ба Беларусия омадед, ғайриқонунӣ омадагед, иҷозат надоред, патентон метиҳанд, проблема нест. Вақте ки қапидан бурдан ту серьёзна проверка карданд, ҳатман ихроҷ карда мешавед. Як дуюм, метавонанд ки нисбататон дели ҷиноятӣ кушоянд. Незаконии переход границы. Даромада дар интернет нависед незаконии переход границы. Уна баъд мебинед ки мисол чӣ гап ҳаст ё ки чӣ гап нест. Исмоил Кушунов: бале реквизитҳо ҳалли шидагиан рафта аз Сахарова гиред. Он справкаҳои духтур омадагӣ. Бародарон, биё як гапи ҳақ занем. 99% дурӯғ омадагиен. Ҳамин тоҷикӣ бигем, румва сиёҳ кардагӣ омадагием. Ин тоҷикӣ бигем, мо румона сиёҳ кардем омадем. Мо худора шукр ҳамамон саатем. Худованд ки шукр ки саат бошем, ба ӯ касалиҳои шумо нависед. Худованд ҳеҷ гоҳ гирифтортон накунад.
як ду нафар омадиян тоба кардам хушона касали ҳамун безеб нависанд ӯ камтар аёло битарси тоба кардам ҳамун касал нақапатун бад бо ҳолтун бад шавад шукр бигин ҳамин рӯзҳоро тупо ҳисоб накунед ҳамин рӯзҳо аймани шумо ба ақлам бовар кунед мо аки тоҷикҳо ва ҳамин қахитмо ба ақл мегирем ино гӯсфанданд ино пул кор карда истоданд то рӯзи маҳалле ки ҳамун духтуру ҳамун байнраву ҳамонро ки ягон кас интерес накуна вақте ки интересшон кардан тамом омин Аллоҳу акбар лавочка закрывается ҳамин як ҷода ҳамин медизи ҳичи намекунад баъд яке меқапанад баъд тамом ин ҳамиқа гап Русов Раҷабов офиси мо дар метрои Курская, улица Казакова, дом 8, строение Д. Дар ҳамон вайтай навистагия дар байни дом як дари шишагӣ чи аст сафед аст шишагӣ мебурӯен ҳамон лифт медиқен ҳамон чира панҷум этаж мебурӯем мо дар чорум этажем дисти рост ҳаштум офис ин аллакай занг задан эфир бурида шид мебинам ки дар эфирам бо мегӯ занг зане бо занг мезанам Роибов Муродалӣ транзит бошад бояд шумо бурӯе биред Насим Исрофилов бале ин алгоритми нав ғуломдории ҷадид аст рӯзҳои наздик ман ӯро ҳаракат менамем ки дар саҳифаи фейсбуким ё дигар ҷо чоп кунам он 11 варақ аст 11 саҳифа ҳаст оне ки дар инҷа дар пеш телефон монам ӯро хонда намешавад майда нависагия ӯро ман метавонам чоп кунаму баъд дар ҳамин эфир нишон тим касе дар кора сурат гирада бихонад ман судша аллакай фаҳмондам Зафари Холзода ассалому алайкум рагон роша зану фарзанд охи ман роша медонистам албатта мегуфтам то ман Россия колония зану фарзанди шуморо мебарад аз ҳама мебаранд хай то кай бигардем безан оле баъзеҳош мераванд мегӯянд ки нара анун пеш вақти ковид ҷанҷоле мо хона мерем чӣ ба мера зану кӯдакома ёд кардам ман охи як моҳ ду моҳ баъд бо абрат не анаки бо занг зада ки чӣ хел биёем мегӯм бесте пеши зану кӯдако уже дар ҷон монзад аст чӣ хел дар ҷон то зада солош нарафтен аки дар 3-4 моҳ мегирезен Муҳаммадалӣ Комилов кӯдакотона бояд ба Русияра биёред миёред мебаред меспоред агар уно несовершенлетни бошанд яъне ноболиғ бошанд дар муддати 6 моҳ шаҳрвандишона мегиред агар ки болиғ бошанд ва ё аввал вид на жительство мегиранд баъд шаҳрвандӣ пеш осон буд ҳамун пеш ки паспорт набуд ҳамун шодномаҳошона мевардед ҳозир паспорт шатмӣ мепурсанд мигратсиони карташа мепурсанд барои ҳамин бояд биёед Хайриддин Мирзошариф части 2 статья 18 части 2 статья 18 ин дар ҷои кор меқапанад чанд сола депор 5 сол ай 5 сола агар динбура қабида бошанд 10 сол бародарон хоҳарони азиз ман ба ҳар ҳол инҷа бисёр хоҳиш кардам